салом бинандагони хабартиҷӣ, ман умедворам ки ҳамагӣ тансиҳату саломат ҳастед ва имрӯз мехостам барои шумо як чизро бигӯям, ки имрӯз 6-7 моҳ мешавад, ки муҷрими мо дар аввали март соли 2019 ки бекор монда буданд, бекору бепулу мондагиянд то ҳоле аз сафорат ҳама занг мезанад. худи ман шахсан чандина бор занг задам, 10 бор зиёд занг задам. Бисёреаш зайнид ва намебардоранд телефонро. хуб, шумо бо маслиҳати якдигар, агар мо якҷоя шавем, мо худамон метавонем самолётро барқарор кунем, ки агар ба шарте ки пул ҷамъ кунем, ҳар як тоҷик агар масалан ҳисоб багирем, 8000, агар 7000 агар ҷамъ кунад, зиёду бар зиёд мешавад. онҳо метавонанд аз он тараф самолёт агар холӣ биёд ҳам пули ҳамун саякашу паракашу ҳамаша мебарорад. пуле ки муҳоҷирон ҷамъ мекунад. хаяд шумо худатон фикр кунед, ки дар самолёт чанд кас ҷо мегирад? 150 кас. сафорати ҳамин уруси калони муҳоҷирон гуфт дар нишасти сафорат, раиси сафорат гуфту шунид кард, ки ихтара муҳоҷир дар инҷа вуҷуд дорад, шумо чӣ хел инҳоро инҷа нигоҳ дошта истодаед? инҳо пул надоранд, бисёр вазбинанд. одамое ки ҳастанд, кор карда аз ҳамонҳо пул ҷамъ карда шавад, ки самолётро барқарор кунанд ва бираванд, то ки дар ватани худ ҳамон ҷо бимонанд астар, чем дар ин ҷо азоб кашида гаштанд. дӯстони азиз, барои ин як фикри бо ҳам биёем ва одамо бисёреанд аэропорта ҳозирам шидагиянд, ки билетҳорошон харидагӣ буд. дар комментария ҳатман нависед чӣ кор бояд кард. шумо розӣ ҳастед ё норозӣ ҳастед? ҳатман нависед.